хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 3 ноябр дар Паём ТВ. даромади буҷаи давлатии Тоҷикистон барои соли 2023 ҳудуди 37 миллиарду 100 миллион сомонӣ пешбинӣ шудааст. Ин нуқта дар лоиҳаи қонун дар бораи буҷети давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2023 ва дурнамои нишондиҳандаҳои буҷети давлатӣ барои солҳои 2024-2025 зикр шудааст, ки ахиран аз ҷониби ҳукумат қабул гардид. Бар асоси ин тарҳ даромади буҷаи давлатӣ дар соли оянда аз соли ҷорӣ ҳудуди 12.3% ва ё 4 миллиарду 100 миллион сомонӣ бештар мебошад. Дар ҳамин ҳол қисмати хароҷоти буҷаи давлатӣ 38 миллиарду 100 миллион сомониро ташкил додааст, ки нисбати даромади пешбинишуда ҳудуди 1 миллиард сомонӣ зиёд аст. хароҷот дар соли оянда дар муқоиса бо соли ҷорӣ 13% ё ҳудуди 4.5 миллиард сомонӣ зиёд мебошад. таъкид шудааст, ки самти асосии хароҷоти буҷа чун солҳои қаблӣ иҷтимоӣ мебошад. тавозуни савдои хориҷии Тоҷикистон ҳамоно манфӣ боқӣ монда, содироти мол аз кишвар дар қиёс бо воридоти коло аз хориҷа ба маротиб кам мебошад. Тоҷикистон давоми 9 моҳи аввали соли ҷорӣ ба андозаи 5.5 миллиард доллар савдои хориҷӣ анҷом додааст. тибқи иттилои хабаргузории Авеста, аз ҳаҷми умумии савдои хориҷии Тоҷикистон ба воридот 3 миллиарду 700 миллион доллар ва содирот 1 миллиарду 600 миллион доллар рост меояд. савдои хориҷии ҷумҳурӣ дар қиёс бо 9 моҳаи аввали соли гузашта 18.8% зиёд мебошад. содироту воридоти мол ба кишвар имсол нисбати 9 моҳаи аввали соли 2021 ҳудуди 857 миллион доллар афзоиш ёфтааст. Тоҷикистон мисли ҳамеша пойбанди молҳои воридотист. бар асоси омори ироашуда дар 9 моҳ воридот аз содирот ҳудуди 2 миллиарду 100 миллион доллар зиёдтар будааст. нархи гази моеъ дар Тоҷикистон боло рафтааст ва он аллакай ба нархи нақлиёти хусусии мусофирбару борбар таъсир кардааст. ҳоло дар кишвар 1 литр гази моеъ вобаста ба минтақаҳо аз 7 то 8 сомонӣ арзиш дорад. ҳолон ки 4 рӯз қабл 1 литр гази моеъ аз 6 сомониву 20 дирам то 6 сомониву 50 дирам нарх дошт. 1 литр гази моеъ дар Бохтар ва Кӯлоб имрӯз 8 сомониро ташкил медиҳад. дар шаҳри Хуҷанд то 1 ноябр 1 литр гази моеъ бо қимати аз 6 сомониву 30 дирам то 6 сомониву 50 дирам фурӯхта мешавад. аз ин рӯ қимати сафар аз минтақаҳо ба Душанбе тақрибан 10-15% боло рафтааст. ронандагони таксиҳои хусусӣ барои сафар аз Душанбе ба Панҷакент аллакай ба ҷои 150 сомонӣ 170 сомонӣ, дар Турсунзода ба ҷои 25 сомонӣ 30 сомонӣ мегиранд. дар ҳамин ҳол нархи роҳгиро дар таксиҳову автобусҳои хатсайри байнишаҳрӣ то ҳол боло нарафтааст. онҳо бо нархҳои кӯҳна сафар мекунанд. то ҳол арзиши сафар аз Душанбе ба Турсунзода бо автобус 8 сомонӣ боқӣ мондааст. таи 3 рӯзи ахир фурӯши гази моеъ дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишвории шаҳри Бохтар комилан қатъ шудааст. нархи арз. бонки миллии Тоҷикистон имрӯз қурби асъори хориҷиро нисбат ба сомонии пули миллии Тоҷикистон чунин муқаррар кардааст. қурби $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баробари 1021 сомониву 45 дирам. арзиши 100 евро 1010 сомониву 75 дирам. 100 рубли русӣ 16 сомониву 30 дирам аст. нархи тилло. баҳои ҳар унс тилло дар муомилоти биржаҳои Лондон бо нархи $1640.27 ба муомила баромад. нархи нафти хом. ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brent фьючерси Лондон бо нархи миёнаи $95.11 муомила шуд. ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightsweight Oil New York бо нархи $88.83 ба муомила баромад.